ассалому алайкум тамошобинони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад. дар барномаи имрӯза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври панҷум ва шашуми лигаи якум. тими ваҳдат қабл аз рақобатҳои даври шашум дар ҳисоби худ мусовӣ надошт. футболбозони ваҳдат 2 ғалаба ва 3 бухт доштанд. дар хатти ҳамла ваҳдат бисёр гол мезанад, вале мушкилиҳои хатти ҳимоя ба даста имкон намедиҳанд ки зинаҳои поёниро тарк намояд. дар даври панҷум ваҳдат дар як бозии ҷолибу диданӣ аз Моҳир бо ҳисоби 5-4 ноком шуд. дар ин давр бошад ваҳдатиҳо дар майдони худ бо Сарои Камар бозӣ карданд. шарҳи бозии ваҳдат Сарои Камар ва Сарои Камару Ҳулбугро мебинем. дар рӯзи аввали рақобатҳои даври шашуми чемпионати кишвар миёни дастаҳои лига якум бошгоҳи ваҳдати ваҳдат дастаи Сарои Камари ноҳияи 5-ро ба ҳузур пазируфт. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри ваҳдат доир гардида бо натиҷаи 1-1 мусовӣ хотима ёфт. дар дақиқаи 15-уми пайти аввали нерӯсанҷи ҳамлавари тими Сарои Камар Салим Давлатов ба задани гол даст ёфта ҳисобро кушод. голи ҷавобиро дар дақиқаи 75-уми қисми дуюми нерӯсанҷӣ нимҳимоятгари ваҳдат Хушвақт Қараев вориди дарвозаи меҳмонон намуд. бо ҳамин тартиб бозии дастаҳои ваҳдати ваҳдат ва Сарои Камари ноҳияи 5 дар даври шашуми чемпионати кишвар миёни дастаҳои лига якум бо ҳисоби 1-1 мусовӣ хотима ёфт. камтар тайёрии физикӣ намерасад. аз сабаби набудани бозингарони асосии мо имрӯз мо ҳам хати мобайн ҳам хати муҳофизат камтар вай доштанд сус бозӣ кардан. якум тайм барои бачаҳо вазминтар ғалтид аз сабаби ҳаворам имрӯз бисёртар гармтар буд. баъд голи якумро хӯрдем дар 15 дақиқаи аввали бозӣ ба ин тараф душвортар буд. дар қисми дуюм бачаҳо камакак ҷои якта дутаро иваз кардем ва бозӣ камакак пеш рафт. голро зада тонистем ҳисобро баробар кардем, аммо камакаки дигар ба бачаҳо нарасид ки голи ғалабаоварро занем. Сарои Камари ноҳияи 5 дар варзишгоҳи худ тими Ҳулбуки ноҳияи восеро ба ҳузур пазируфт. дар пайти аввали рақобат ҳарчанд бозингарони ҳарду даста барои рафтан сохтани дарвозаҳои якдигар ҳуҷумҳо созмон медоданд, вале мутаассифона ҳисоби бозӣ кушода нашуд ва бо ҳамин қисмати аввали бозӣ 0-0 хотима ёфт. дар пайти дуюм бошад ҳисоб аз ҷониби меҳмонон боз гардид. голро дар дақиқаи 62 ҳамлавари дастаи Ҳулбуг Аваз Қамчинов ба ҳадаф расонида тимашро ба пеш баровард. дар дақиқаи 77 рақобат бошад соҳибони майдон ҳисобро баробар 1-1 намуданд. дар 4 дақиқаи эълон намудаи довар бозингарони дастаи Сарои Камар дар ҷаримагоҳи худ ҳуҷумкори тими Ҳулбугро аз по афтонид ки дар натиҷа довар бе ягон дудилагӣ зарбаи пеналти таъин намуд. худи ҷабрдида Қамчинов Аваз ба назди тӯб омаду дар иҷрои зарба хато накард ва голи дуюми худро дар ин дидор ба нишон расонид. то анҷоми бозӣ ҳамагӣ 1 дақиқаи дигар вақт монда буд. дар ҳамин лаҳзаҳо Хуршед Ямонов аз тими соҳибони майдон аз партофти зебои ҳамдастааш моҳирона истифода намуда тӯбро бо сар вориди тури дарвозаи дастаи Ҳулбуг намуд ва бо ин амал дастаашро аз бохт наҷот дод. ҳамин тариқ майдондории дастаҳои Сарои Камари ноҳияи 5 ва Ҳулбуки ноҳияи восе мусовӣ 2-2 хотима ёфт. бозӣ байни дастаҳои Ҳулбуг ва Сарои Камар хеле пуршиддат гузашт. ҳар дастаҳо медоштанд ғалаба кунанд. ҳолатҳои голзанӣ ҳам дар дастаи Сарои Камар ҳам дар дастаи Ҳулбуг буданд. хай ҳисоби бозӣ мусовӣ шуд. ин ҳисоб чӣ хеле бозӣ буд, аммо хел ба анҷом расид. мо ҳар бозида як хел тайёрӣ мебинем. хоҳ Ҳулбуг боша, хоҳ Исхата боша, касе набоша, мо доим тайёр ҳастем ва мақсади мо ба зинои бало баромадан аст. хати муҳофизат камтар сус бозӣ кард. чӣ хеле ки мо дидем тӯпи якум ба ғараз чанд лаҳзаҳои голзанӣ раҳоӣ додем ки ба меҳмонон натонистанд гол занем. аслан ман аз бозингарони худ қаноатмандам, вале фурсате буд ки дар дақиқаи охирон мо метавонистем соҳиби 3 хол шавем, вале афсӯс ки ин 3 хол аз даст рафт. он чӣ ки ман нисбат ба бозии гузашта дар ин бозӣ дар вақти пеш аз бозӣ гуфта будам, шогирдони ман онро пурра ба анҷом расонданд ва ман тавонистам ки ҳамин 1 холро дар сафар соҳиб шавам. албатта ман хурсандам. дастаи ҳосилот то даври 4 танҳо 1 маротиба ғалаба карда буд. дар ҳисоби даста 3 имтиёз буда дар зинаи 10-уми ҷадвал қарор дошт.
шуруъ аз даври панҷум бозии ҳосилот куллан дигар гардидааст. Дар даври панҷум ҳосилот дар майдони худ бо ҳисоби 1-0 Панҷшерро мағлуб кард ва дар ин давр бошад Эсхатаро бо ҳисоби 3-2 дар сафар ноком намуд. маҳз ҳамин ду ғалаба буд ки ҳосилот ба зинаи шашуми ҷадвал баромад. Два дастаро аз зинаи дуюм айни ҳол танҳо 3 имтиёз ҷудо мекунад. вохӯрии дастаҳои Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва ҳосилоти Фархор дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо пирӯзии футболбозони дастаи ҳосилот ба анҷом расид. Дар дақиқаи 24-уми дидор соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. туби нахустинро ба дарвозаи меҳмонон бозингари рақами 15 Эсхата Фирдавс Икромбеков зад. Дар дақиқаи 57-уми дидор ба меҳмонон баробар кардани ҳисоб муяссар шуд. туби ҷавобиро ба дарвозаи Эсхата бозингари рақами 11 ҳосилот Муҳаммад Шерзода ворид намуд. дар дақиқаи 65-уми вохӯрӣ бозингари рақами 19 дастаи ҳосилот Нурулло Содиқов голи дуюми дастаашро ба дарвозаи соҳибони майдон зад. Алиҷони Эмомалӣ бозингари рақами 9 дастаи ҳосилот дар дақиқаи 73-уми вохӯрӣ боз як туби дигар ба дарвозаи соҳибони майдон зад. 5 дақиқа пеш аз анҷоми вохӯрӣ бозингари рақами 12 дастаи Эсхата туби дуюми дастаашро ба дарвозаи меҳмонон зад ва вохӯрӣ бо ҳисоби 2-3 ба фоидаи бозингарони дастаи ҳосилот ба анҷом расид. бозии хуб буд. рақиб дар ҷадвали даста дар зинаи дуюм қарор дорад, вале мо вазифае ки дар пеши даста гузоштем хеле хуб иҷро кардам. чӣ хеле ки ваъда дода бурем дар пеш ки дастаи мо баромадҳои хуб баромадҳои нас мекунанд дар оянда. хулас тамоми мухлисони дастаро ба ин ғолибият табрику таҳният гуфта ва бурдбориҳои дар пеш истодаро орзумандам. равшани Зафаробод дар даври чорум бо сармураббии ҷадидаш тавонист ки ғалаба кунад. Дар даври шашум шогирдони Раҳматулло Фузайлов бо ҳисоби 1-0 тими Ҳулбугро мағлуб карданд. дар даври панҷум бошад футболбозони ноҳияи Зафаробод дар сафар бо Эсхата яке аз тимҳои пешсафи мусобиқа рақобат намуданд. Aziz bozikor! Прежде всего, я думаю, игра получилась интересной. То, что дебютная игра, выиграли игру, ребята, это как бы немножко, я думаю, эмоции послужили. Я только притираюсь к команде, узнаю поближе всех ребят. Я думаю, в дальнейшем поближе познакомимся и через работу будем поправлять, исправлять. Ну а сама игра сложилась очень по-разному. Первый тайм был немножко провальный, а второй тайм внесли коррективы. Многое стало получаться, но опять же в концовочке хромает реализация. Есть над чем работать, думаю, через работу, опять же повторяю, все будем поправлять, улучшать и реализацию, и игру. Я думаю, у нас еще все впереди, ничего не потеряно. После поражения обязательно должны прийти победы, я думаю, все будет нормально. امروز بازی خیلی پرشیده تیز و تند گذشت. دسته روشن زفرآباد خیلی یک از دسته‌های بهترینی ولایت سوخت می باشد. ساعتی 5 بس حرکت کردیم به حد دسته سالک حد دسته مشکلی شد. هوای گرم بود. امروز بچهای ما دسته ما خیلی یک تا نیم تاش استنافکه وای نکرد، اجرا نکرد. خیلی ما کم بودش با کار میکنیم. دسته زفرآباد دسته پرشیده. منوازی با سرترینری به حد پرتجربه عمدگی من باوری کامل دارم که آینده با از اینتر نقصتر بازی میکنه دسته زفرآباد. равшани клуб дастаи пешсафи лига якум аст. равшан то даври шашум ягона дастаи маҳсуб меёфт ки ноком нагардида буд.
футболбозони шаҳри клуб дар даври панҷум дар майдони худ Исфараро бо ҳисоби 3-0 мағлуб намуданд. бозии охирини худро Равшани клуб дар сафар бо Панҷшер анҷом дод. тими Панҷшер дар даври панҷум аз ҳосилот мағлуб гардида буд. Панҷшер тавонист ки дар майдони худ бо Равшани клуб бозии устувор намуда натиҷаи заруриро ба даст оварад. дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лига Якум дастаи Равшани шаҳри клуб бо дастаи Исфараи шаҳри Исфара дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб майдондорӣ карданд. дастаи Равшан аз дақиқаҳои аввали бозӣ бартариро ба даст гирифта, дар дақиқаи 17-уми бозӣ бо кӯшиши ҳамлавари канории даста Амирҷони Фаррухзод ба задани голи аввал шарафёб гардид. зимнан дар дақиқаҳои 22-уми бозӣ баъди зарбаи Ҳасан Рустамов туп ба сари ҳимоятгари марказии меҳмонон бархӯрд ва Саидхони Амрохон низ бо сар тупро вориди дарвозаи меҳмонон гардонид, вале дар ин ҳолат довари канорӣ голи задаи футболбози дастаи Равшанро ғайрибозӣ ҳисобида офсайдро ба эътибор гирифт. бо гузарор шудани 4 дақиқа баъди як бозигузорӣ аз тарафи рости майдон бо партофти Амирҷони Фаррухзод аз ҷаримагоҳи меҳмонон Сафаралӣ Каримов голи дуюми дастаи Равшанро ба ҳадаф расонид. қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 2-0 бар нафи соҳибони майдон анҷом пазируфт. дар қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи Равшан муддати 10 дақиқа ҳуҷумҳои пайдарпайро созмон дод ки дар ҷои ҳамлаварон аз ҳолатҳои ба амаломада истифода карда натавонистанд. дар ҷои дигар футболбозони хатти ҳимояи дастаи меҳмонон низ кори худро дуруст анҷом дода тавонист. дар дақиқаи 61-уми бозӣ дар ҷаримагоҳи меҳмонон ҳангоми ҳуҷуми дастаи Равшан Амирҷони Фаррухзод аз пой афтонида шуд ки довари марказӣ Насулло Кабиров ҳолати мазкурро аз пеш назорат карда ба идомаи бозӣ иҷозат дод. дар ҳуҷуми навбатии дастаи Равшан нимҳимоятгари канории соҳибони майдон Саидхони Амрохон баъди партофти Амирҷони Фаррухзод ба задани голи сеюм шарафёб гардид. дар бозии имрӯза яке аз футболбозони бо маҳорати дастаи Равшан Зокир Абдулхайров низ имкон дошт ки дасти кам 2 гол ба дарвозаи меҳмонон ворид намояд, вале дар иҷрои зарбаҳо ин футболбоз чандон муваффақ нагардид. бозии имрӯз бозии душвор буд. дастаи Равшан дастаи пурқувват нисбати мо аз барои ҳамон иҳод дар садри ҷадвали Лига Якум рафта истоданд. 4 бозиро ғолиб карданд, бурд карданд. хай бачаҳои ман кӯшиш карданд, лекин хай нашуд имрӯз. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, Исфара тими беҳтарини якум лига мебошад ки дар ҷои сеюм чорум қарор дорад ва ҳаракатҳои бигем бисёр як хубам дорад ва бозии ба мо хеле бозии мушкилам осон ҳам не мушкилам гузашт ки қариб баробар буд. хай буд моментҳое ки мо истифода бурдем, гол шид, бозӣ пешрафтан гирифт. мо камудиёро бо дидем, бо пас фардо бо тамрино кор мекунем. камудиё ки аз пеш мо бозӣ бо дастаи Панҷшер дорем, яке аз тими пурқуввати якум лига. барои ҳамин мо камудиёро кор мекунему, тайёрӣ хуб мекунем. дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лига Якум дастаи Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо яке аз дастаҳои пешсафи чемпионат Равшани шаҳри клуб майдондорӣ намуд. вохӯрии ин ду даста дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Балхӣ сурат гирифта, рақобат бо ҳисоби 4-1 ба суди панҷшериҳо ҷамъбаст гардид. голи нахустинро дар ин дидор ҳамлавари дастаи Панҷшер Рустам Назаров дар дақиқаи 24 ба нишон расонид. дар дақиқаи 51-уми пайти дуюм соҳибони майдон дар ҷаримагоҳи худ ба қоидавайронкунӣ, яъне бо даст бозӣ кардан роҳ доданд. дар ин ҳолат довар зарбаи ҷаримавӣ 11 метра таъин намуд. туби ҷаримавиро Далел Шомуродов аз тими Равшан бехато ба нишон расонида ҳисобро 1-1 намуд. бо гузарор шудани як дақиқаи дигар нимуҳофизатгари соҳибони майдон Маҳмуд Ғайёров бо як ҳуҷуми бобарор дарвозаи меҳмононро рахна сохт. дар дақиқаи 87 бошад, боз ҳам соҳибони майдон бо задани гол мушарраф гардиданд. тӯбро ҳамлавар Насим Маҳмадқулов ба ҳадаф расонида натиҷаро 3-1 намуд. баъди анҷоми вақти асосӣ довар ба бозӣ 5 дақиқаи дигар илова намуд. бозингари дастаи Панҷшер Маҳмуд Ғайёров голи чаҳоруми дастаро дохили дарвозаи меҳмонон намуда дар номаш дубл сабт намуд. ҳамин тариқ дастаи Панҷшер дар вохӯрии имрӯза баъди силсила нокомиҳо ғалабаи худро истиқбол намуд. барои дастаи Равшани шаҳри клуб бошад, ин аввалин бохт ба ҳисоб меравад. бозӣ маълум буд ки хуб мешавад, ҳарду даста бақувват буд, мо ҳам тайёрии хуб дидем. дастаи Равшанам дастаи бақуввате,
аз ҳисобе ки мо хуб тайёрӣ дидем ғолиб омадем дар ин бозӣ. мо ҳар бозӣ мехоҳем хуб бозӣ кунем, вале он чизе ки роҳбарияти дастаи Панҷшер пеш мондааст, чӣ таври бозӣ, чӣ таври тактикаи бозӣ мондагием, бачаҳо бо пуррагӣ дарк накардааст. Як бозӣ хуб бозӣ мекунанд, бо пешсафони даста хуб бозӣ мекунанд, ғалаба бо ҳисоби калон ва дастое ки дар ҷадвал поён ҳастанд, бозиро бохт метиҳанд. Вақти ғолиб шуд, он чизе ки нақша кардем, бачаҳо вай карданд. Ба ғайр аз як бозингаре ки камтар дар табобат буд, даровардем, хуб бозӣ накард, бо баровардем. хеле бозӣ як бозии баъди гузашт ки мақсад ман намедонам чӣ камбудӣ буд, чӣ чизо буд ки аз тарафи футболбозони мо. Ба ҳар ҳол бачаҳо бозии хубшон доданд, мо аз 3 очко маҳрум шудем. мо дидем чизе ки ҳолатое ки доштем, гол зада натонистанд, мо дар чихно қайд кардем ва дар тамрино худо хоҳад истифода мебарем ҳаминтавр. дар даври шашум дастаҳо дар умум 18 гол ба сама расониданд. бори аввал аст ки дар як давр чунин шумораи ками голҳо ба сама расонида мешавад. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба дигар оморҳои даври хатмгардида. дар ҷадвали мусобиқа эсхата ба равшани клуб наздик гардид. Исфара бошад шумораи имтиёзҳояшро бо эсхата баробар кард. ҷадвали мусобиқа баъди даври шашум чунин аст. беҳтарин нишонзани лига якум ин аваз қамчинов футболбози ҳулбук аст ки ба задани 10 гол даст ёфтааст. амирҷони фаррухзод аз равшани клуб, мубинҷон муминов аз эсхата дар ҳисоби худ 6 голӣ доранд. бозии марказии даври дуюми лигаи дуюм миёни дастаҳои вахши зарнисори ноҳияи вахш ва дӯстии ноҳияи ҷайҳун баргузор гардид. охирии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи вахш доир гардида бо ҳисоби 2-2 хотима ёфт. дастаҳои бешкенд ва арал дар яке аз бозиҳои даври дуюми лигаи дуюм рақобат намуданд. бозӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Носири Хусрав сурат гирифта, бо ғалабаи дастаи арал бо ҳисоби 4-3 ба анҷом расид. ҳамчунин дар доираи ин давр дастаҳои шоҳини ноҳияи Муминобод ва барқи шаҳри Норак бо ҳам майдондорӣ карданд. набарди тимҳо ҷолиб сурат гирифта, бо ҳисоби 4-0 ба фоидаи меҳмонон хотима ёфт. дар минтақаи Суғ низ бозиҳои даври дуюми лигаи дуюм сурат гирифтанд. дар шаҳри Конибодом дастаҳои мактаби махсуси футбол ва Зарафшон бо ҳам вохӯрданд ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 бар нафъи меҳмонон ба охир расид. дар бозии дигари ин давр Шаҳристон дар майдони худ дастаи мактаби махсуси футбол Парвозро қабул намуд ва бозӣ мусовӣ 3-3 ба охир расид ки дастаи ноҳияи Шаҳристон аввалин имтиёзи худро ба даст овард. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии фатҳ ба анҷом мерасад. бо шумо будам Фаридони Шарифзод. хайр.